русия мехоҳад ӯзбекистонро ба иттиҳоди иқтисодии АвруОсиё ҷалб кунад. дар ин хусус сафири Русия дар Тошканд Владимир Тюрденев дар нишасти матбуотӣ ишора кард. ба гуфтаи ӯ, ҳамгироии минтақавии ин навъи маҷмӯа созишҳоест ки аъзоёни иттифоқ ба он розӣ ҳастанд. ҳамзамон дипломати рус кӯшиш кард фаҳмонад ки пайвастан ба ин иттиҳод боиси вобастагӣ аз Русия нахоҳад шуд. ҳеҷ як кишваре ки ба ин иттиҳод пайваста аст, истиқлолияти худро аз даст надодааст, гуфт ӯ. ҳамзамон Тюрденев сабабҳои ба Ӯзбекистон додани мақоми кишвари нозирро дар Иттиҳоди иқтисодии АвруОсиё ошкор кард. ин имкониятест барои бо диққат назар кардан ва интихоби худро гузоштан, гуфт сафир. Большое спасибо, Александр Григорьевич. Я надеюсь, что скоро я стану, и сегодняшний день для нас тоже имеет большое значение. ёдрас мекунем ки 11 декабр шӯрои олии иқтисодии АвруОсиё аз додани мақоми кишвари нозир дар Иттиҳоди иқтисодии АвруОсиё барои Ӯзбекистон пуштибонӣ кард. Rossiyaning geopolitik imkoniyatlarini saqlab qolish va imkon boricha аҳамият диҳед ки ба андешаи сиёсатшиносони мустақил Иттиҳоди иқтисодии АвруОсиё на танҳо иттиҳоди иқтисодӣ аст, балки амалисозии ғасби сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии Русияро дар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил пеш мебарад. дар гузориши гурӯҳи бӯҳрони байналмилалӣ ки соли 2016 интишор шудааст омадааст, роҳбарияти Русия Иттиҳоди иқтисодии АвруОсиёро ҳамчун як механизме меҳисобад ки барои пешгирӣ аз худкунии ҳамсояҳо тавассути блокҳои минтақавии рақобатпазир, алалхусус шарикии Иттиҳоди Аврупо ва лоиҳаҳои эҳтимолӣ бо роҳбарии Чин пешбинӣ шудааст. Русия ҳамкории Иттиҳоди Аврупо бо кишварҳои собиқи Иттиҳоди Шӯравиро ҳамчун хабари ғасбкунӣ ва васеъшавии НАТО мешуморад, ки аз нигоҳи Русия ба манфиатҳои амниятии Русия таҳдид эҷод мекунад. Недолго будете наблюдать за нами и в ближайшее время примете решение и станете полноправным членом нашего союза, как вы очень правильно сказали, если это будет выгодно узбекскому.